лайло дар дами дарвозаи хавли бо се фарзанди кучакаш гирякунон аз зонувони шавхари бадчахлаш капида зори мекард ки ӯро бо кудаконаш аз хона пеш накунад. Носирчон, илтимос, ба ману кудаконат раҳм кун. охир мо ба куҷо меравем? даф шав аз ин хона, ҷодугар. кудаконам ҳам мисли худат мешаванд. модарам рост мегӯяд ки аз мор мераеду аз ғар. ин лаҳза хуштомани бераҳмаш ду даст дар миён хандида ба онҳо беғамона менигарист. носир, охир ман дар вақташ танҳо ба хонаи шумо келин шуда омада будам. ин фарзандонам меваи ишқи ману туанд. каме раҳм кун бар ман. не гуфтам не. ин фолбинзанатро бо чашмони худам дидам. бовар кун ба номи худо, он худое ки ману туро халқ кардааст, ман тӯмор дар киссаи ту намондаам. даф шав аз назарам. дастони ӯро бо қар аз зонувонаш кашида дод зад Носир. кудакони кӯчаку аз дунё бехабар гирякунон аз падар хоҳиш мекарданд ки модарашонро назанад. бибиҷон, ба дадаам гӯед ки очаман назанад, моро аз хона пеш накунад. тирончакҳо, шумо боз забон баровардед, кани даф шавед. лайло гирякунон дастони кудаконро гирифта дами дарвоза дод зад. илоҳо, ба мурдан нарасида доимо дар бистар касалӣ ва муҳтоҷи одамон шавӣ. хуштоманаш дар ҷавоб ӯро дуои бад карда гуфт: э муреб ҷодугар, бо дуои курмуш борон намеборад. аз аввал ту зеби бачаи зебои ман набудӣ. ман будам ки туи пойлучро келин кардам. акнун ба писарам духтари зеботарини шаҳрро келин мекунам. поятро мешиканам агар баргашта биёӣ. ҳамсояҳо ки шоҳиди бераҳмии модару писар нисбати лайлову фарзандонаш буданд, гиребон гирифта астағфируллоҳ мегуфтанд. лайло ҳамроҳи кудакони гушнаву гирёнаш ба сӯи хонаи бародараш раҳсипор гардид. медонист ки ҳеҷ гоҳ янгаву бародаронаш ба онҳо рӯи хуш намедиҳанд. бародараш дарро кушода ӯро бо кудаконаш дида табаш сахт хира шуду гуфт: ҳа, салом, тинҷӣ аст? боз бо шавҳарат ҷанг кардаӣ чӣ? акаҷон, носир маро аз дар бароварда пеш кард. хуштоманам тӯҳмати ноҳақам карду ӯ бовар накард. роҳам де ба хонаат, ҳамагӣ як шабак. кудаконам сахт гуруснанд. не лайло, худат фаҳм, ин хонаҳои ман танг аст. агар ҳозир янгат аз кор омада монад, туро бо ин кудаконат бинад, хонаро ба сари ман чапа мекунад. хафа нашаву гашта хонаи шавҳарат рав. ту ба ин ҳақ дорӣ охир. шояд то ин вақт қаҳраш паст шуда бошад. не ака, ин дафъа ҷавобамро дод. ман дигар на хона дораму на шавҳар. рав пешаш зориву таваллӯ кун. кудаконатро гирад. худатро ба ягон одами бой ба шавҳар медиҳам. ака, ин кудакон сахт гуруснанд. ақаллан нон де. замир мисле ки гадоеро нон медиҳад рафта аз хона дуто нони хушку опаридаро оварда ба дасти писари калонии лайло доду дарро ба рӯяш пӯшида гуфт: кани тезтар аз ин ҷо равед, ҳозир янгаатон меояд. оҳ ака, фарзанди падар ҳамаш дурӯғ будааст. лайло фиғон бардошта аз ошонаи дуюм бо фарзандонаш фаромад. болои хараке нишаста нонҳоро пора карда ба дасти ҳар се якпорагӣ дод. худаш гирья карда сарашро дошт. писари калонӣ сари ӯро сила карда бо номус гуфт: очаҷон, гирья накунед. ману далер мардак ҳастем. туро хор шуда намемонем. калон шаве, ман тахоямро ҷазо медиҳаму ҳам дадаму бибиямро. оҳ ҷонакҳои оча. лайло бо се кӯдаки кӯчак дар кӯчаҳои шаҳр пиёда гашта фикр мекард ки ба назди кӣ раваду аз кӣ мадад ҷӯяд. аз шиддати ғаму дарди зиёд асабаш гиреб аста ба сараш фикри аблаҳонае омад. мераваму ҳар сеашро ба дарё андохта баъд худамро мекушам. аз чунин сагона зистан мурдан беҳтар аст. лайло бо онҳо оҳиста оҳиста қадам монда ба лаби дарёи душанбе омад. лаби дарё нишаста ба кудаконаш гуфт ки онҳо ҳозир якҷоя ба як шаҳри дури дур мераванд. худаш онҳоро бо алоҳидагӣ сахт ба оғӯш гирифта дар дилаш бахшиш пурсида вопасин хайру хуш намуд. акнун барои онҳоро ба дарё фикандан омода шуда буд ки ҳамин вақт писари калонӣ аз замин чизеро ёфту дод зад: очаҷон, ҳамён ёфтам. ин ҳамён мисли ҳамёни падарам будааст. чӣ? лайло ба чашмонаш бовар намекард ки писараш ҳамёни пури пулу долларҳоро ёфтааст. даруни ҳамёнро холӣ карду пулҳоро ҳисоб кард. 3000 сомонӣ ва $500 амрикоӣ даруни ҳамён мехобиданд.
خدایا تو اینقدر مهربانی نسبت بنده‌هایت، مرا از راه خودکشی گرداندی. охир ёфтани пул ишора аз ту аст. лайло кудаконашро гирифта хурсанду шод ба ошхонаи миллие даромад. онҷо якҷоя хӯроки шом хӯрда аз пешхидмати ошхона пурсон шуд ки ягон хонаи иҷора барои онҳо намеёбад. пешхидмат пурсид ки магар ҷои рафтан надорад. не, моро аз хона шавару хуштоманам пеш карданд. пешхидмат дилаш ба кудакон сӯхта гуфт: биё апа имшаб дар хонаи ман хоб кунед, фарду субҳ бароятон ягон хонаи иҷора меёбем. пешхидмат ки худаш дар зиндагӣ рӯзҳои сахтро аз сар гузаронида буд, дилаш ба кудакони кӯчаки ин зани дар кӯча сарсон монда сахт сӯхта гуфт ки агар хоҳанд дар хонаи ӯ зиндагӣ кунанд. хоҳарҷон, 100 сола шавӣ, ман як моҳа пули хонаи иҷораатро медиҳам, хокагирӣ зар гардад. аз мӯъҷизаи худованд сипосгузор ҳастам. мани беақл дина қариб буд ки ба гапи шайтон даромада худаму фарзандонамро бо дасти худам ба қатл мерасонидам. аммо худованд нагузошт ки ман ба гапи аҳриман дарояму худро як умр дӯзахӣ гардонам. медонӣ, аз лаби дарё ҳамёнеро ёфтем ки шояд соҳибаш онро афтонда бошад. ин пул метавонад барои то кору хонаи иҷора ёфтани мо кӯмак кунад. боз туи меҳрубонро худо ба мо рӯбарӯ сохт. пешхидмат рӯзи дигар ӯро ба ошхона бурда бо раиси ошхона шинос карда гуфт ки агар ягон кор бошад ин зани меҳнатдӯз ба анҷом мерасонад. раиси ошхона ба ин ҷавонзани зебову ситорагарм нигариста гуфт ки агар кори табақшоиро ба ӯҳда гирад, марҳамат кор кардан гирад. моҳонааш дар як моҳ 500 сомонӣ мебошад. лайло ба камии маош нигоҳ накарда ба кор розӣ шуд. фарзандонашро дар хона танҳо гузошта мерафту то бегоҳӣ дар ошхона табақшӯӣ мекард. аз кори ошхона хаставу дастонаш шахшӯл ба хона бармегашт. муддати як моҳ дар хонаи саодат истоду онҳо бо ҳам чунон унс гирифтанд ки мисли апаву хоҳар гаштанд. саодат соҳиби як духтарча буду фарзандонаш якҷоя мисли як оила калон мешуданд. лайло баъди каме пул ҷамъ кардан ба машота рафта мӯйҳои худро оро доду либосҳои замонавӣ харид. акнун лайлои пажмурдаро шинохта намешуд. ба як зани муносиби хушлибосу диққатҷалбкунанда табдил ёфта буд. раиси ошхона ин тағйирёбии ӯро дида нисбаташ хушомад мезадагӣ шуд. лайлобону, рӯз аз рӯз зеботар шуда истодаед. сирри зебоиятон дар чӣ бошад? муҳоббот кардед да? шарм дошта мегуфт лайло. раиси ошхона рӯзе ба лайло гуфт ки агар бемалол бошад, онҳо бегоҳӣ рафта дар ягон тарафхона нишаста суҳбат кунанд. лайло аввал ҷавобе надода, сипас оҳиста гуфт ки майлаш. ба лайло аз рӯзи аввали шиносоӣ ин марди некдил писанд омада буд. саодат ҳам ҳамеша сифатҳои хуби ӯро васф карда мегуфт ки беҳтарин мард аст раисашон. дар тарабхонаи нӯшин онҳо нишаста лӯлакабоби дастӣ фармоиш доданд. лайло ин бегоҳӣ бо либоси атласи сабз дар назари ҳабиб мисли парии афсонавӣ менамуд. лайлобону, аммо ман то имрӯз дар бораи шумо чизеро намедонам. ман як зани бадбахте ҳастам ки бо тӯҳмати ноҷо шавҳарам маро бо 3 кӯдаки кӯчак аз дар дароварда пеш кард. гӯё ки ман ба назди фолбин рафта ӯро ҷоду карда дар киссаҳояш тӯмор андохта бошам. хуштоманам аз рӯзи аввали келин шуда ба ин хона омаданам маро дӯст надошт. он рӯзам дар киссаи писараш тӯмору кимчи хел чизҳо андохта маро гунаҳгор карда гуфт ки гӯё ман назди фолбине рафта шавҳарамро ҷоду карда бошам. якбора қалби садпораи лайло кушода шуда ба ҳабиб тамоми саргузашташро нақл кард. ҳабиб дар ҷавоб гуфт ки бояд одамизод дар зиндагӣ мубориз бошад. лайлобону, ман ҳам дар зиндагӣ сахт азоб кашидаам. падар надоштам. модарам шавҳар карда ба ман аҳамият намедод. ба ёдам меояд ки шабҳо маро падарандарам аз дар берун карда мегуфт ки дар оғил хобам. ман аз қар рӯзе кордро гирифта ба шиками ӯ зарба задам. падарандарам кордро аз дастам чолокона гирифта паёпай чанд зарбаи ҷавобӣ гардонид. ана мебинӣ, ҳамон зарбаҳои лаънатӣ ин аст. ҳабиб оринҷашро ки зарбаи корд осори худро гузошта буд нишон дод. зиндагӣ мисли саҳна аст. барои ҳамин зиқ нашав лайлоҷон. ман туро холшавӣ намемонам. намегузорам ки ту бо кудаконат азоб кашӣ. акнун лайло бо ҳабиб тез тез во мехӯрданду байни онҳо муҳаббат пайдо гардид. лайло ҳар гоҳе ки ҳабибро медид мисли гул мешукуфт. аммо ҳабиб ҳамсаре дошт ки забонаш мисли ханҷар тез буду дар ҷоҳилӣ ҳамто надошт.
вақте ки ба гӯши ҳамсари ҳабиб расид ки шавҳараш маъшуқаи ҷавону зебо дорад, аз рашк мисли саги девона гардида роҳи ошхонаи шавҳарашро пеш гирифт. лайло ин дам машғули кор буд. зани ҳабиб ба даруни ошхона даромада бо садои баланд номи лайлоро гирифта дод зад. лайло ки аст дар ин ҷо? лайло ман ҳастам. кани ин ҷо биё. аз бешавҳарии шавҳари маро таги чашм кардӣ. чиҳо мегӯед шумо? шавҳари шумо ки аст? магар ҳабибҷонро намедонӣ? ту ҳоло бо собуни ман ҷомашӯӣ накардаӣ? мисли ту занҳо дар ҳаёти шавҳари ман хело зиёд буданд, аммо шавҳарам муддате бо онҳо ошиқӣ мекунаду халос. бо умед нашав ки туро никоҳ карда мегирад. аввалину охирин бор огаҳат мекунам ки бо шавҳарам гап назан, вагарна шармандаат мекунам. ман безор ҳастам аз шавҳари ту, дод зад лайло. ҳамин вақт ҳабиб сарусема аз дар даромаду аз дастони ҳамсараш кашолакунон ӯро аз ошхона баровард. аммо аҷибаш ин буд ки ҳабиб дар назди занаш мисли барги бед меларзид. зориаш мекард ки илтимос маро шарманда накун, ҷонакам илтимос. чунин гапзании ҳабиб лайлоро ҳайрон кард. ҳис кард ки ин мард дар пеши занаш қадре надораду суханашам дар пеши занаш беқурб аст. бегоҳӣ дар ҷои ҳамешагиашон вохӯрданд. лайло бо қаҳр гуфт: ҳабиб, ҳунари дӯст доштан надорӣ. ман дигар туро дидан намехоҳам. ман як умр маъшуқаи ту будан намехоҳам. мехоҳам ки бо ту зиндагии ҳалол дошта бошам. мард бошӣ, маро никоҳ кун. наметавонам, гуфт ҳабиб. пас дар оянда чӣ ният дорӣ? пурсид лайло. муносибатҳоямон ҳамон хеле ки буд мемонад. не ҳабиб, ин хел шуданаш мумкин нест. ман 3 фарзанд дорам. инҳо чӣ мегӯянд? беҳтараш маро фаромӯш кун. не лайло, ман туро сахт дӯст медорам. дӯстдорӣ ин хел намешавад ҳабиб. лайло кӯшиш мекард ки бо ҳабиб дигар рӯбарӯ нашавад. дар ҷустуҷӯи кори дигар шуд. дар як корхонаи қаннодӣ ҷойи кор ёфт. ба ҳабиб чизе нагуфта аз кор рафту ба он корхона ба кор даромад. шабу рӯз меҳнат карда пул ҷамъ мекард. барои соҳибмаълумот кардани фарзандонаш пасандоз захира мекард. лайло дигар ба марде бовар накарду фикри ба шавҳар баромаданро аз сар дур кард. писари калониашро ба донишгоҳи олӣ дохил карда, аз пайи дохил кардани духтараш ба омӯзишгоҳи тиббӣ шуд. хулас ҳар 3 фарзандонаш донишҷӯ шуданд. дар ҷои кораш меҳнатдӯстиву виҷдони покашро дида ӯро мудири сехи қаноду шоколод таъин карданд. лайло кӯшиш мекард ки фарзандонаш доимо серу пур бошанд. шаҳбоз писараш баъди донишҷӯ шудан дигар донишҷӯёни писарони сарватмандро дида дар дил ғамгин мешуд ки ӯ дар оилаи камбағал ба воя расидааст. падараш аҳён ба хотираш меомад. боре аз модар дар бораи киву чӣ будани падар пурсон шуд. сипас ба модар чизе нагуфта ба ҷустуҷӯи падар баромад. нишонии ӯро кофта ба маҳаллаи себзор омад. дари ҳавлиро тақ-тақ зад. зани зебои хушлибосе дами дар то пои ӯро назора карда пурсид: шумо ки ҳастед? ман шаҳбоз, писари Носир. даро хуш омадӣ. мисли оне ки солҳои сол ӯро интизор аст, зан ба хона даъваташ намуд. шаҳбоз ки чунин пазироиро аз ҳамсари падараш интизор набуд, якбора дар дилаш хурсанд шуд. Носирчон, кани як ба берун бароед шодиёнама диҳед. писаратон кофтанӣ омадааст шуморо. чӣ? носир ба саҳни ҳавлӣ баромаду шаҳбози қадбаланди хуморичашмро дида дилаш гӯё таркид. дар дил ин дам мегуфт ки худоё, ин қадар умр тез мегузарад. гӯё дири закак буд ки ман лайлоро бо 3 фарзандонам аз дар бароварда пеш карда будам. ин шаҳбозам ин қадар калон шудааст. нусхаи ҷавонии худам аст. якчанд шиносо лайлоро бо фарзандонам дида расонида буданд ки кудаконат айнан мисли худатанд. бовар накарда будам. кани даро ба хона дасти ӯро фишурду ба оғӯшаш гирифт падар ва ба даруни хонаҳои калону пурҷиҳозу боҳашамат даъват кард. шаҳбоз ба даруни ҳуҷраи қолинҳои эронии кусурда ва қандилҳои ялақосӣ овехта даромаду гумон кард ки ба ягон қасри шоҳона фитодааст. қолинҳои пурнақши ҷопониву эрониро шаҳбоз дар ҳаёташ нахустин бор медид. наход ин хонаи падари асосии ман бошад, мегуфт ба худ. замоне ин хонаҳоро дида намешуд. ба ёдаш омад ки он вақт деволи пастаки хокӣ буду халос. падарам ба фикрам
ягон вазифаи калон дорад. хуш омадӣ писарам, кани биё як бори дигар ҳамчун падару писар якдигарро ба оғӯш кашем. вақте ки шуморо пеш кардам пушаймон шудам ки чаро кудаконамро аз Лайло нагирифтам. аммо тамоми хешон гуфта буданд ки писаронат калон шаванд, худашон падарашонро кофта мебиёянд. рост будааст. шукри худо, бори дигар ба хонаи худат хушомадӣ мегӯям писарам. шаҳбоз худро ба оғӯши падар партофту мисли кӯдак лаҳзае гирист. о ин худаш чӣ гап, ту мардак ҳастӣ ку, кани бас кун. агар дар вақташ модари ҷодугарат маро ҷодугарӣ карда дар ба дари фолбинҳо намегашт, ин вақт мову шумо якҷоя будем. ҳамааш айби модарат аст. Лайло то ҳозир ба шавҳар набаромадааст? не падарҷон. аз дами дар даст табақи калони мағзу мавиз бодому писта зани падараш лутфия ворид гардида боодобона ба онҳо салом дод. лутфияҷон, як бори дигар шинос шав. ин писарам Шаҳбоз аст. хеле монанд. хуш омадӣ Шаҳбозҷон. ман дар дами дар ӯро аллакай аз чашмони хумориаш шинохтам ки писари шумо аст ва ҳатман донистам ки номаш Шаҳбоз аст, чаро ки шумо дар бораш ба ман гуфта будед. ҳазор раҳмат, гуфт Шаҳбоз. ӯ аз дил гузаронид ки агар дар вақташ модараш беақлӣ намекард, ин лаҳза модараш аз дами дар медаромад. зиндагиашон ҳам дигар хел буд. Шаҳбоз то ҳанӯз намедонист ки модараш тамоман гуноҳе надорад. модари фариштахислаташро, бибияш ки хеле одами бераҳму бадқаҳр буд, ба гирдоби тӯҳмат ғалтонида онҳоро аз ҳам ҷудо кардааст. бибияш кайҳо боз ба бемории фалаҷ гирифтор дар хонаи дигар ноҷунбон мехобид. ҳатто гап зада наметавонист. гӯё худованд ӯро барои аъмоли бадаш ҷавоб дода буд. ин зани макор барои он ки келинашро пеши чашмони писараш бад кунад, ба ҳама кор қодир буд. чандин бор келинашро тӯҳмат карда зану шавҳарро ба ҳамдигар ҷанг андохта буд. аммо ҳамааш бефоида буд. Лайлову Носир боз ҳам бо ҳам ширу асал гашта якдигарро сахт дӯст медоштанд. оқибат ба маслиҳати як дугонааш низорамо ба даруни куртаҳои писараш тӯмор баста, дар ҷои хобаш низ ҳар хел риштаву пашми сагро монда, тавре ба писараш хабар кашид ки гӯё Лайло ба хонаи фолбинҳо рафта ӯро ҷоду мекардааст. барои ҳамин корҳои писараш нобарор шуда доимо бепул аст. Носир ки ба чунин гапҳо ихлос дошт, ба гапи модар бовар карда, ҳатто аз занаш чизеро напурсида, ӯро бо 3 фарзанди кӯчак аз дар берун карда буду то ҳозир насанҷида буд ки то чӣ андоза гапи модараш рост буд ё не. ӯ баръакс ба лутфияи нозанин сахт ошиқ шуда, ӯро бо тӯи тамошо ба занӣ гирифта шукр мекард ки сари вақт аз Лайло ҷудо шудааст. худро бо лутфия хушбахт эҳсос мекард. аммо муддати 19 соли зиндагӣ бо лутфия аз ӯ фарзанд нашуд. ба куҷоҳое ки даводав накарданд, бефоида. аз лутфия аз чӣ бошад фарзанд намешуд. чанд бор лутфия аз шавҳар илтимос кард ки рафта фарзандони зани аввалашро ба хона биёрад. аммо Носир ки бо ғурур будани Лайлоро медонист, гуфт ки то онҳо калон шуда ба суроғи падар наоянд, ӯ намеравад. инак он соати хушбахтӣ фаро расиду писари калонӣ ба кофтгоби падар омад. акнун навбати 2 фарзанди боқимонда аст. он шаб Шаҳбоз дар хонаи падар хоб рафт. дар бистари махмалину хушбӯ ӯро зуд хоби ширин бурд. Лайло доимо дар намозҳояш аз худо илтиҷо мекард ки фарзандонашро худо имон диҳаду ӯро дар пирӣ хор накунад. метарсид ки ба ногоҳ фарзандони бо азобу машаққат калон кардааш ӯро фаромӯш карда аз паси падари давлатмандаш бираванд. аз ҳамин чиз сахт меҳаросид, чунки чунин ҳодисаҳоро дар ҳаёт бисёр мушоҳида карда буд. аммо бехабар буд ки писари калонӣ хобгоҳ гӯён дар хонаи падар маскан гирифтааст. рафтори Шаҳбоз вақтҳои охир тамоман тағйир ёфта, ба модар умуман занг намезад, аҳволи ӯро намепурсид. Лайло аз писари хурдиаш пурсид ки ба акат чӣ шудааст. рафт ба хобгоҳаш як хабараш гир. писари хурдӣ далер ба назди акааш рафт. бародарашро дар хобгоҳ наёфт. ба рақами телефони мобилияш занг зад. ака салом, дар куҷо ҳастӣ? ман дар хобгоҳ. аммо мегӯянд ки ту кайҳо боз дар ин ҷо зиндагӣ намекунӣ, рост аст? далер, ман акнун бойбачча шудам. биё, ман барои ту як тӯҳфаи фаромӯшнопазир дорам. онҳо дар ҷои гуфтагии Шаҳбоз вохӯрданду Шаҳбоз ӯро ба хонаи падар бурд. аммо то ба хонаи падар расиданд, дар ин бора ба далер чизе нагуфт. вақте ки падар ашки чашмонашро пок карда далерро оғӯш кашид,
ҳис кард ки ин мард падараш аст. ӯ ҳам он шаб дар хонаи падар монд. акнун ҳарду писараш доимо дар хонаи падар буданд, вале кӯшиш мекарданд ки ин сирро пинҳон доранд, чунки медонистанд ки модарашон ин гапро шунавад ки онҳо кофта кофта падари аслиашонро ёфтанд, ранҷур мешаваду ҳаргиз онҳоро намебахшад. барои ҳамин онҳо маслиҳат карданд ки ин асрор пӯшида монад хубтар аст. духтари Лайло ки қадрас шуда хеле нозанину боақл гашта буд, дарк кард ки акаву додараш аз ӯ чизеро пинҳон медоранд. вақте ки бо ҳам танҳо монданд, аз онҳо зори кард ки сири махфияшонро кушоянд. гӯш кунед, шумо чӣ сири махфӣ доред ки доимо аз ману очаам пинҳон карда мегардед? ягон чӣ нест, ту ба мо кордор нашав. сӯяш дод зад бародараш далер. дилафрӯз ҳайрон шуд ки ба акаҳои меҳрубонаш чӣ шуда бошад, вале дар ин бора ба модараш чизе нагуфт. рӯзе носир ба писари калонӣ мошини хориҷӣ муди охирро ки нархаш $40,000 амрикоӣ буд харида доду ҳангоми калиди мошинро додан чунин шарт гузошт: шаҳбоз писарам, ман бо як шарт ба ту ин мошинро харидам ки ту як умр бо ман бимониву тиҷорати маро ба даст гирифта мансаби калон гирӣ. бидон ки дар ин дунё пул ниҳоят муҳим аст ва бепул сухан асар надорад. ин мошини гаронбаҳо ба ту оз шавад, аммо боз як шарт дорам. чӣ шарт аст падарҷон? ту аз модарат даст мекашӣ. фаҳмо? ба ӯ рӯйрост мегӯӣ ки ман пеши падарам рафтам. чӣ гуфтӣ писарам? гап нест падарҷон, гуфт шаҳбоз. шаҳбоз барои мошину сарвати падар шуда аз баҳри зане гузаштанӣ буд ки барои фарзандон шуда шавҳар накарда онҳоро бо хуни ҷигар калон карда буд. орзу мекард ки ҳар сеяш хонда соҳибмаълумот шаванд, аммо шаҳбозу далер ба қадри модари азизашон нарасида сарвати падарро аз меҳнатҳои кашидаи ӯ боло донистанд. шаҳбоз рӯзи зодрӯзи модар омада либосҳояшро ҷамъ кардан гирифт. лайло аз ин рафтори писар ҳайрон шуда пурсид: писарҷон, ба куҷо меравӣ? модар, ман ба назди падарам меравам. чӣ? ту набояд дар ин хона номи он мардеро ки 21 сол пештар маро бо 3 кӯдаки кӯчак аз дар бароварда ба кӯча партофта буд бигирӣ? мефаҳмӣ ту чиҳо гуфта истодаӣ? ӯ барои шумо падар нест. гирякунон дод зад Лайло. оча, чӣ ин қадар дод мезанӣ? ин зиндагии қашоқона бо ту ба дилам зад. пеши роҳамро нагир. эҳ ношукр, охир ман шумоёнро бо чӣ қадар машаққатҳо калон кардам, бо умеди оне ки дар пирӣ дастгирам мешавед. саодати холаатро фикр намекунӣ ки моро аз кӯча гирифта дар хонааш ҷой дод. ӯ бо умед аст ки ту духтари ӯро ба занӣ мегирӣ. модар, чиҳо гуфта истодаед? ман ин камбағал духтарро ҳаргиз ба занӣ намегирам. чӣ, мисли ман фарзандонам дар камбағалӣ ба воя расанд? не, ҳаргиз не. рав аз пеши роҳам. шаҳбоз модарро ки худро сипар карда пеши роҳи писарро гирифта меистод, як тела доду гузашта рафт. лайло аз паси писар давида аз дастонаш дошта зорӣ кард: шаҳбози оча, бачаи калони оча, маро бо додараку хоҳаракат партофта куҷо меравӣ? оча, далер ҳам падарамро дид. ба наздикӣ дилафрӯз ҳам ба назди мо меояд. ту тани танҳо мемонӣ дар ин камбағалӣ. агар дар вақташ падарамро ҷодугарӣ карда ба хонаи фолбӣ намерафтӣ, ин вақт ҳамаамон хушбахт будем. ҳамаш айби ту аст. чӣ? писарам, ту гаперо нафаҳмида маро таъна мекунӣ? ту то имрӯз намедонӣ ки маро бо тӯҳмат бибият аз падарат ҷудо кард. суханҳои нешдори писар чунон ба дили Лайло расид ки асабҳояш вайрон шуда сараш ба дард омаду фишори хунаш баланд шуд. сарашро дошта дар хараки рӯи бинои истиқоматиашон нишаст. ҳарчанд шаҳбоз ин ҳолати модарро дида бошад ҳам ба ӯ зарраи дилаш насӯхта, рафта бо кару фар дар мошини $40,000 нишасту онро ба ҳаракат дароварда аз назарҳо ғоиб гардид. лайло гирякунон сарашро медошт. ҳамсоязан омада ӯро аз китфонаш дошту ба хона даровард. аммо пеши чашмони лайлоро сиёҳӣ пахш карда якбора аз ҳуш рафт. ҳамсоязан ӯро гирифта ба хонаи худаш дароварду ба бинияш пахтаро дар спирт тар карда пахш кард. лайло як нафаси чуқур кашиду чашмонашро оҳиста кушода номи писарашро гирифт. оҳ, шаҳбози оча, куҷо рафтӣ?
шаҳбозатон савори мошини ҷипи бадвоҳима аз пеши ҳамаи мо бошас ҳаракат карда рафт. гуфт ҳамсоя: ин мошини бадвоҳимаро аз куҷо ёфта бошад? падараш тӯҳфа кардааст. оҳо, муборак шавад. бо шавҳарат оштӣ кардӣ, Лайло? пурсид ҳамсоя. не, писарам наздаш рафтааст. хайр, мон равад. ба ҳар ҳол падар аст. медонам, аммо ман ба ин қадар азоб калон карданҳоям дилам месӯзад. барои ҳамин гузаштагони мо мегуфтанд ки фарзандро ҳеҷ гоҳ эрка накунед, оқибаташ безеб аст. фарзандони ман эрка нестанд, ҳамсоя, гуфт Лайло. ҳамин вақт дилафрӯз аз дарс омада модарашро ҷуста дари ҳамсояро кӯфт. духтарам, даро, модарат ин ҷо аст. бародарат Шаҳбоз омада бо модарат ҷанҷол карду ӯро касал карда баромада рафт. бидироз зада ҳамсоя ба дилафрӯз хушхабар расонид. бародарам? барои чӣ шуморо озор дод? ҳамааш хуб аст, духтарам. дар тамоми хонаводаҳо ҷанги оилавӣ мешаваду боз мегузарад. ҳоло беақл аст акаат. рӯзе худаш пушаймон мешавад. духтарҷон, кӯмакам кун, дастамро гир ба хона равем. ҳамсояҷон, раҳмат ки мани беҳушро ба хона овардӣ. барака ёбӣ. дилафрӯз ӯро бурда рӯи кӯрпа хобонду 10 қатра нӯшобаи оромкунандаро ба об чаконида ба модараш нӯшонид. очаҷон, чӣ гап шуд? баъди нақли модар дилафрӯз ба ғазаб омада рақами мобилии акаашро гирифта ба ӯ занг зад. салом ака, хуб ҳастӣ? чаро модарамро ба ин ҳол партофта рафтед? модарам бемор аст. ба назди падарам? тавба, ин қадар сол ӯ боре моро суроғ накарду акнун ӯ барои ману ту падар аст? далер ҳам бо ту аст? кани гӯширо ба далер биде. туро чӣ бало задааст ки модарамро партофта ба хонаи падар рафтаӣ? фаҳмо, боз модарам доимо меноланд ки чаро ман ҳам писар таваллуд нашудаам. ана акнун фаҳмидам ки духтар аз писар хубтар будааст. оҳ, ҷони оча, ҳаматон барои ман як хелед, гуфт Лайло баъди шунидани ин суханҳои дилафрӯз. аммо имрӯз бародари ту сахт гумроҳ шудааст. далер бошад ҳоло хурд аст. оча, боз тарафи акаамро мегиред. бас будагиз. мисли ӯ писарон як хонаводаро мехӯронанду мепӯшонанд. ӯ бошад думи сарвати падарамро гирифта туро партофта рафт. боз ин мошини ҷибро кӣ харидааст? аз ин бармеояд ки падарам барояш мошини гаронбаҳо харидаасту шояд гуфта бошад ки моро партофта ба наздаш равад. не, ҷони оча, ба ҳар ҳол акаатро ин хел нагӯ. модарҷон, хезе ду сари дастурхон шинед. ман торт овардам. имрӯз охир зодрӯзатон аст. шаҳбозу далер аз ҳамон рӯз сар карда ба хона намеомадагӣ шуданд. гӯё модару хоҳар барояшон вуҷуд надошт. ин рафтори фарзандон якбора Лайлоро аз худ бехуд мекарду фишори хунаш қариб ҳар рӯз баланд мешуд. дилафрӯз аз бад шудани саломатии модар хавотир шуда рӯзе кофта кофта ба хонаи падар омад. дарро барояш зани падараш кушод. ассалом, ин ҷо хонаи амаки Носир аст? бале, ба шумо кӣ дар кор аст? ба ман акаву додарам дар кор аст. шумо ба фикрам духтари Носир ҳастед? оре, дароед ба хона хуш омадед. дилафрӯз ба ҳавлии мисли қасрмонанд даромаду лаҳзаи ҳушаш аз дидани ин боигариву ҳашамат рафт. аммо боз симои модари меҳнаткашашро пеши рӯяш оварда худро ба даст гирифту боз акаву додарашро пурсон шуд. шумо ба хона дароед, гуфт зани падараш. ман вақт надорам. илтимос акаамро фарёд кунед. онҳо бо падарашон ба бозор рафтанд. бегоҳӣ маъракаи ёдбуди хусурамро қайд карданием. модари амаки Носир ҳоло зинда ҳастанд? ба падару бибӣ гуфтан ҳанӯз забони дилафрӯз намегашт. бале, зинда ҳастанд. баъди фишори хунашон баланд шуда сактаи қалб гирифтанашон дасту пояашон карах шуда аз ҷой ҷунбида наметавонанд. сазояш ҳамин аст. зери лаб гуфт дилафрӯз. он азоби ба модараш додаро ҳаргиз аз хотир намебаровард. биёед то омадани падаратон бибиятонро хабар гиред. майлаш. онҳо ба хонаи бибиаш хобида даромаданд. ӯ рӯи бистари тоза хобида дам ба дам зери лаб чизеро ғурғур карда мегуфт. дар ғайбаш ин кампири ҷанҷолиро гандапир мегуфтанд. ҳарчанд бистарӣ бошад ҳам доимо аз ҳама чиз норозӣ писару келинашро дуои бад мекард. мегӯянд ки одати бад ба хун меояду ба ҷон мебарояд. модари Носир ҳам аз одати бадгӯиву зарзабонияш намонда доимо тамоми наздиконашро бо ҳар баҳона суханҳои ноҷо мегуфту дили ҳамаро меранҷонид.
аммо то ҳол носир намедонист ки ҳамон вақт ҳамсараш лайло гуноҳе надошт. дилафрӯз ба кампир салом доду саломатиашро пурсон шуд. ин ки аст? ба келинаш нигариста пурсид кампир. ин духтари зебо набераатон дилафрӯз аст, духтари Носирҷон. ҳа, писаронаш пайдо шуда омаданд, акнун духтараш ҳам омад. ҳушёр шав келин, ки боз очаашро наояд, вагарна шавҳаратро аз даст медиҳӣ, фаҳмидӣ? ҳаргиз ин хел гапро нагӯед. модари ман ғурур дорад ва ҳеҷ гоҳ ба назди он марде ки замоне эро бо кудакони кучакаш пеш кардааст барнамегардад. охир Носир ҳоло пулдору вазифадор аст, ба ҳама дар кор аст. ана акаву додара давида омаданд. шуд ман рафтам. ба зӯр худро аз сухани ноҷое гуфтан дилафрӯз нигоҳ дошту аз ҳуҷраи кампир баромад. дере нагузашта падараш бо акаву додараш омаданд. падар баробари дидани духтараш чашмонаш пур аз ашк шуда сӯяш бо меҳр оғӯш кушод. аммо дилафрӯз сардакак бо ӯ саломале карда ба акааш гуфт ки очаам касал аст. очаам касал аст, ҳардуятон ақлатонро ба сар дарореду рафтем ҳамроҳи ман ба хона. не, мо намеравем, бедардона ҷавоб дод Шаҳбоз. гӯш кун ака, ба ёдат биёр ки ин мард чӣ хел модарамро бо се кӯдаки беақл бароварда аз дар пеш карду боре нагуфт ки аҳволи фарзандонам дар ин шаҳри калон чӣ мешавад. агар ҳамон рӯз худованд он ҳамёни пулро намефиристод, мову туву додарамро модар сари эҳсос ба дарё мефиканду худашам аз чунин зиндагӣ худкушӣ мекард. магар ту меҳрубониҳои он зани хайрхоҳе ки моро шаб дар хонааш ҷой доду ба модарам ҳамроҳ гардид аз ёд баровардӣ. духтари ӯ туро бо ҷони дил дӯст медорад. ту бошӣ садқаи номи писар шавӣ. бас кун духтарам, ман аз карда пушаймонам. ин ҳама насибаву тақдир аст. ана ин пулро гиру ба модарат чизе ки дардкор аст харидорӣ кун. як даста пулро аз киссааш бароварда гуфт Носир. не, ба мо пули шумо дар кор нест. бо қар пули падарро пас гардонида гуфт Дилафрӯз. бори охирин мепурсам, меравед ба хона ба назди модарам ё не? не, омирона гуфт Шаҳбоз. далер ҳам сар ҷунбонид. Дилафрӯз бо ғурур аз дар баромаду бо онҳо ҳатто хайрухуш накарда ба хона баргашт. аламаш меомад ки падари бераҳм бо пулу чиз дили писаронашро ба даст оварда намегузорад ки онҳо ба назди модарашон биёянд. омаду дар хона модарро наёфт. ҳамсоязан гуфт ки ногаҳон фишори хуни Лайло баланд шудаасту ӯро таъҷилӣ ба беморхона бурдаанд. Дилафрӯз осемасар роҳи беморхонаро пеш гирифт. Дилафрӯз бо дидаи пурашк аз худо дар роҳ зорӣ мекард ки модарашро дар паноҳаш нигаҳ дорад. охир модари бечорааш ба ҷуз ғаму дарду фарзандкалонкунӣ дигар чизеро надидааст. ҳоло он ки метавонист мисли дигар занҳо тӯли ин солҳо шавҳар карда кайфу сафо карда гардад. акаву додараш бошанд ба қадри модар нарасида истодаанд. дар беморхона гуфтанд ки ҳоло Лайло баъди сӯзандории хобовар ором хоб аст. баъд як соат модар бедор шуду ҳамшираи шафқат омада Лайлоро ба наздаш бурд. очаҷон, маро сахт тарсонидед. чӣ шуд ба шумо? чизе нашудааст духтарам. шояд таъбири ҳавои гарм бошад ки дилам бехуд шуда сарам чарх заду пеши чашмонамро сиёҳӣ пахш кард. хайрият ки ин дафъа ҳамсоязан дарак ёфта мошини ёрии таъҷилиро ҷеғ зад. духтури навбатдори беморхона Дилафрӯзро ба кунҷе фарёд карда гуфт ки модаратро сахт эҳтиёт кун, ки боз аз дарди асаб ба дарди сактаи қалбӣ гирифтор нашавад. барои ӯ танҳо оромиву фикр накардан лозим меояд. Дилафрӯз модарро хуб насиҳат карда гуфт: очаҷон, фикри худатонро кунед. писаронатон гашта меоянд. ҳоло бойгарии падар масташон кардааст. вай кампирҷанҷолӣ ҳоло онҳоро чунон безор кунад ки худашон бахшиш пурсида ба наздатон баргарданд. духтарам, ҳоло ту модар шавӣ, баъд аҳволи маро шояд дарк карда тавонӣ. ман хун мехӯрам ки писарони ман дар он ҷо чӣ ҳол дошта бошанд, гушна намонанд. оча, хуб сода будаед. ин кару фари собиқ шавҳаратонро дида онҳо мулоим шудаанд. дар пеши назарашон фақат падар аст. Носир туро дид? бале модарҷон, аммо ман ӯро ҳаргиз падар намегӯям. ба ҳар ҳол падарат аст духтарҷон. яке раваду ман мурда монам. шукр ки ӯ ҳаст. Дилафрӯзҷон, занаш зебо аст. зебо аст, вале мисли шумо не модарҷон.
захми дилам ҳамин қадар сол нарафту нарафт. Лайло пеши назар овард рӯзи тӯи арӯсиашро. дар таги чодар Носир бетоқатӣ карда ӯро сахт ба оғӯш гирифту гуфт ки ту барои ман ягонаӣ. намегузорам ки ба поят хоре халад. то дами мурдан қасам ёд мекунам ки бо ту Лайлоҷон мемонам. модари Носир аз соати аввали арӯсии Лайло ба ӯ рашк карда ҳар қадам ӯро назорат мекард. ба хӯрокҳои пухтаи ӯ намак андохта онро шӯр менамуд. гоҳо либосҳои шуставу овихтаи ӯро аз тор гирифта ба замин мепартофт. аммо ба ҳамаи ин кирдорҳои зишти хуштоманаш нигоҳ накарда Лайло ӯро амаҷон гӯён болои сар мекард. ҳатто рӯзе шуд ки хуштоманаш дар сатил пешоб карда ба келин фармон дод ки бурда партояд. ин рафтори модару Носир мушоҳида карда бо ӯ ҷанҷол бардошт. модар баъди ин ҳодиса бештар Лайлоро бад дида корҳое мекард ки дар натиҷа оварда ба ҷанҷоли занушӯӣ расонид. Лайло ба хотири фарзандон ба муҳаббаташ ба ҳамааш тоқат мекарду чизе ба забон намеовард. аммо он рӯзе ки ӯро аз дар берун мекарданд тоқат накарда ба хуштоманаш гуфта буд ки илоҳо касалии ҷогаҳӣ шавию ба мурдан нарасӣ. шояд дуои ин муштипар буд ки имрӯз хуштоман рӯи ҷогаҳ карахту нотавон фақат бо заҳри забон аҳли хонаводаро азоб медиҳад. акнун аҳволи писаракони гумроҳаш чӣ мешуда бошад? фикри писарон Лайлоро афкору хаста карда рӯз ба рӯз лоғар мегардонид. пазмони писаронаш шуда буд Лайло. рӯзе пинҳонӣ аз дилафрӯз роҳи донишгоҳро пеш гирифту Шаҳбозро диданӣ рафт. аммо Шаҳбоз ҳамин ки модарро дид пинҳон шуд, чунки ӯ дар донишгоҳ овоза карда буд ки писари як мансабдор асту падару модараш фақат бо мошинҳои хориҷии навбаромад мегарданд. модараш ки хеле оддӣ либос мепӯшид ба Шаҳбоз маъқул набуд. барои ҳамин ӯ аз модараш ор карда пинҳон шуд. модар бо дидаи пурашк ба хона баргашта боз сараш дар карду дергоҳ ба худ наомад. дилафрӯз аз дарс омада ба модар хӯроки гарм пухту пурсид ки саломатиаш чӣ тавр аст. духтарҷон, илтимос рафта як бор писаронамро биёр. сахт пазмонашон шудам, вагарна рӯямро сиёҳ карда ба хонаи Носир меравам. не, ҳаргиз ин гапро нагӯед дочаҷон. худро дар назди он марди бевафо пас назанед. ман ба хотири шумо мераваму акаву додарамро мебиёрам. дилафрӯз бо дили нохоҳам ба хонаи падар омад. ин навбат дарро барояш падар кушоду ӯро дами дар дида аз хурсандӣ дод зад. о духтаракам, омадӣ, хуш омадӣ. салом, ман ба назди Шаҳбозу Далер омадам. онҳоро фарёд кунед. дар охир духтарам. дилафрӯз ноилоҷ ба хона даромад. дар назди дастархони пурнозу неъмат рӯи кӯрпачаҳои махмалин Далеру Шаҳбоз дароз кашида телевизор тамошо мекарданд. эҳа, ман акнун фаҳмидам ки мери модариро бо ин дастархони пурнозу неъмату телевизорҳои деволии хориҷӣ харида будаед. ӯ ба ёд овард ки модар ҳар маош пул ҷамъ мекард ки барои фарзандонаш телевизор харида диҳад. бас кун, худат чӣ? хумори бойгарии падар гирифт ки имрӯз ба хонаи падар омадӣ? дилафрӯз рост ба чашмони Далер нигоҳ карду гуфт: ман ин ҳама пулу сарватро ба як ашки модарам намедиҳам. илтимос, аз ҳар дуи шумо рафтем ба хона. модарам шумоёнро сахт ёд кардааст. ақаллан рафта бинеду баъд ба ин қасратон баргардед. не, дилафрӯз, мо намеравем. дилатон магар ба модари беморамон намесӯзад? аз ғами ҳар дуи шумо ӯ девона шудааст. чашмонатон аз ин сарвати дунёӣ магар кӯр шудааст? камбағалӣ ба диламон зад. худат рав. Далер, ақаллан ту ба худ ой. Далер гунаҳгорона сар хам карду чизе нагуфт. ҳамин вақт падар ба хона даромада чойники чойро монду ба Дилафрӯз гуфт: духтарам, хуш омадӣ. шумо инсоф доред? модарам сахт бемор аст. ба писаронатон гӯед ки рафта ӯро хабар гиранд. ман пеш рои онҳоро нагирифтам, духтарам. пас чаро мисли одами майнаашон шахшуда гап мезананд? чунки айби модари ҷодугарат аст. модари ман аз аввал гуноҳе накарда буд. бас кун, ту ин қадар бетарбияӣ. модарат туро ҳамин қадар тарбия додааст. шумо бас кунед. дар бораи модари ман гапҳои тӯҳмат назанед. кани рафтем, Далер, ту ку бачаи боақл будӣ. намеравам, апа. Дилафрӯз дасти Далерро кашида бароварданӣ шуд. Шаҳбоз дасти ӯро кашиду гуфт:
рав аз инҷо ба он кулбаи қашоқонаатон. чӣ гуфтӣ? кулбаи қашоқона? эҳа, охир ту дар ҳамон кулбаи қашоқона калон шудӣ ку. модарам ба хотири шумоён шуда шавҳар накарду, худ напӯшидаву нахӯрда шуморо калон карду, имрӯз он кулба бароятон қашоқона шуд. ту имону ақл дорӣ? раве. дилафрӯз бо далер ба берун баромаданд. далер дар кӯча ба апааш нигариста гуфт: апа, хафа нашав. ман як модарамро мебинаму сипас ба хонаи падар бармегардам. майлаш. модар баробари далерро дидан гиристу ӯро ба оғӯш кашида меҳрубонона гуфт: бачаи кенҷаи оча, нури чашмонам, кани акаҷонат. акам дар хонаи падарам аст. очаҷон, вай бадтар меояд. майлаш ҷони оча, равед назди падар, аммо маро напартоед. мо шуморо намепартоем. ҷони оча, бо ман бош. гумон мекунам ки рӯзам ба шумор мондааст. лайло аз фарзандонаш касалии саратон буданашро пинҳон мекард. як сол пештар ҳангоми аз биниаш хун рафтан баъди ташхиси тиббӣ дар беморхона гуфта буданд ки шумо ба бемории саратони бачадон гирифтор ҳастед ва мебояд ки сахт аз ҳама чиз парҳез кунед. аз ҳамон вақт сар карда лайло кӯшиш мекард ки фарзандонаш ҳама вақт бо ӯ бошанд. дилафрӯз ашки чашмонашро пок карда ӯро бӯсид. духтари зебои оча, мехоҳам ки ягон одами хондагӣ туро гираду ту хушбахт шавӣ. духтари холаи саодататро бошад, ба шаҳбоз хонадор мекардем, хеле хуб мешуд. субҳ саодат занг зада пурсида буд ки дар маслиҳати хонадоршавии фарзандонашон кай гуфтугӯ мекунанд. оча, шумо бояд ҳақиқати талхро фаҳмед. ин писари калони шумо ба ҷои он ки ақлашро ба сар гираду омада такягоҳи шумо бошад, ба гапи падари ҷоҳилаш даромада наомад. дилафрӯз, илтимос ба акат гӯй ки биёяд. охир холаи саодата дар вақташ дасти моро гирифта буд. боз ин шаҳбоз худаш духтари саодатро хуш карда гуфта буд ки танҳо ӯро ба занӣ мегирад. модарҷон, ин дар вақташ буд. вақте ки писаратон дар камбағалӣ мезист, ин фикр дар сараш буд. ҳоло бошад писаратон дар қасри падар каттагӣ карда гаштааст. ин далер бошад ҳозир бозгашта ба хонаи падар рафтанист. ин писарони шумо фақат ба хотири пули падар назди ӯ рафтаанд. далерҷони оча, наход ин гапҳо рост бошад. очаҷон, маро фаҳмед. акам он ҷо танҳост. худатон ҳама вақт насиҳат мекардед ки мо бародарон бояд ҳама вақт якҷоя бошем. майлаш шу, аммо охир фақат хабар гиред падаратонро. ман шуморо бо азоб калон кардам. баъд аз умрам чӣ қадар мондааст намедонам. оча, зиқ нашавед. ман рӯзи якшанбе бо бародарам ба хабаргирии шумо меоям. чӣ, ака то рӯзи якшанбе ба хабаргирии ман намеояд? намедонам росташро, гуфт далер. лайло дилаш кимчи хеле сиёҳ шуда дигар чизе напурсид. аз дилаш гузаронид ки то рӯзи якшанбе зинда мемонад ё не. дилафрӯз ҳис кард ки саломатии модар бад асту ӯ аз духтараш кадом гаперо пинҳон медорад. модараш пеши назараш мисли шам гӯё нопадид мегашт. модарро боз ба беморхона бурд. аммо дар беморхона даст ба кисса бурду пуле наёфт. ҳатто барои дар палата ҷой кардани модар 10 сомонӣ ҳам надошт. ноилоҷ рост ба хонаи носир рафта аз ӯ пул пурсон шуд. носир бо ҷони дил ба ӯ 2000 сомонӣ бароварда доду гуфт ки чизе дар кор бошад ӯ муҳайё мекунад. падар, ман ин пули шуморо қарз гирифтаам ва андак дертар ин пулҳоро ба шумо бармегардонам. ба хотири бемории модарам омадам. шаҳбоз аз бемории модар дарак ёфта ба беморхона омад. дар роҳрав ҳамшираи шафқат ба ин ҷавони болобаланди олуфта нигариста аз дил гузаронид ки ин бойбача кӣ бошад. шумо ба назди кӣ омадаед? ман ба назди... хост гӯяд ки модарам, аммо худро писари амалдори калон нишон дода гуфт ки холаашро хабаргирӣ омадааст. дар палатаи панҷум хоб аст апаи Лайло. шаҳбоз бо модар сардакак саломале карда ба наздаш халтаи пури ҳасибу хӯрокро монда гуфт: оча, ина гиреду калон калон хӯрда аз ман наранҷед. бачаам, гап дар сари хӯрдан нест охир. як даҳон нонро меёбему, танҳо бо меҳнати ҳалол зиндагӣ мекунем. ту чӣ ҳол дорӣ, бачаи ширинам? гап сари он ки бачаҷон, ман ният кардам ки туро бо духтари холаи саодатат хонадор мекунам. худат гуфта будӣ ки духтари ӯ ба ту писанд аст.
модар, ман зан намегирам. дод зад Шаҳбоз. писарам, дод нагӯй. ман ба Саодат ваъда кардам ки духтарашро келин мекунам. не гуфтам не. Шаҳбоз бо қар баромада аз палата рафт. модар беихтиёр аз бистар бархесту аз паси писар давид. дилаш сахт пазмони писари калонӣ шуда буд. хост ки аз дидори писар сер шаваду ӯро бори охирин бибиёяду бибиёяд. бачаи ширинам исто, як бори дигар бинамад. аммо Шаҳбоз дастони модарро аз худ дур карда зуд қадам монда ба берун баромад. баъди сонияе садои ҳаракати мошинаш баромаду ӯ раҳсипор гардид. модари зор гашта ба дохили палата даромаду ашки чашмонашро пок карда ба бистар дароз кашид. ҳамин вақт ҳамшираи шафқат даромада ба ӯ сӯзандорӣ гузарониду гуфт: апаҷон, ин ҷавони ҷиянатон ин қадар хушрӯй? зан дорад ме? не, зан надорад. аммо ин ҷавонписари болобаланди хушрӯй писари калонии ман аст. пас чаро ӯ шуморо холаам гуфт? чӣ? писарам маро холааш гуфт? не, ман хато кардам. ба зор ӯро бовар кунонида гуфт ҳамшираи шафқат. лайло дарун месӯхту месӯхт. лаҳзаҳои душвори зиндагиашро пеши рӯяш овард. дар ошхона то нимашабӣ косаву табақ шуста гурдаҳояш сӯзиш мекарданду поёяш аз рост истодан карахт буданд. аммо ба хотири пул ёфтан меҳнат мекарду кӯшиш мекард ки фарзандонаш дар мактаб либоси хуб пӯшанду касе онҳоро таъна накунад. барои дохил шудани писаронаш ба куҷоҳое ки надавид. акнун ӯ барои писаронаш нодаркор шуд. дилафрӯз барои модар хомшӯрбо пухту бо як бурида нон онро гирифта ба хабаргирӣ омад. ҳасибу дигар хӯрокҳои лазизро дида фаҳмид ки ин ҳамаро шояд Шаҳбозу далер овардагистанд. аммо модар ба онҳо даст нарасонида аз ҳампалатаҳояш хоҳиш кард ки ҳамаи онҳоро хӯранд. очаҷон, чаро чизе нахӯрдаед шумо? пурсид дилафрӯз. охир кушна худро абгор мекунед. ман серам, духтарҷонам. ман танҳо ташнаи дидори писаронам ҳастам. кӣ медонад ки бори дигар онҳоро мебинам ё не? модарҷон, чаро ин тавр нияти бад мекунед? охир худатон фақат насиҳат мекунед ки нияти нек ними давлат аст. дилафрӯзи азизам, ту духтари бо ақли оча ҳастӣ. маро гӯш кун. банда чашандаи марг аст. агар раваду ман мурда монам, то ҳаргиз зиқ нашав. баръакс, барои рӯҳи ман фақат дуои нек намо. ба касе бадӣ накун. ин дунё чизе нест. бо бародару додаракат оштӣ куну дӯст шав. падаратро ҳам бубахшу. рафтомадро сар кун. шояд худованд дар вақти бемории ман онҳоро бо падар якҷоя кард ки оянда азоб накашанд. ман фақат як орзу дорам. тӯи домодии Шаҳбозамро бубинам. духтари холаи Саодататро ба ӯ келин мекунам. аз ин суханони модар дилафрӯз дарк кард ки таки коса нимкосаест. рафта бо духтари муолиҷавии модар дар бораи бемории ӯ гуфтугӯ кард. вақте ки ҳақиқати дарди бедавои модарро фаҳмид, дунё пеши чашмонаш торик гашта ҷои нишаст намеёфт. барои ҳамин андеша кард ки орзуи охирини модари беморашро ба ҷо биёрад. ба хонаи падар омаду дар танҳоӣ аз Шаҳбоз хоҳиш кард ки охирин орзуи модарро амалӣ гардонад. аммо Шаҳбоз гуфт ки ман духтари холаи Саодатро намегирам. онҳо худашон як оилаи камбағаланд. ҳатто хонаи шахсӣ надоранд. ояндаи ман бо ин гадо духтар чӣ мешавад? эҳа, ту худат кӣ будиву кӣ шудӣ? ака, ин суханҳои навро кӣ ба ту ёд дод? бисёр гап назан, дилафрӯз. ман ҳаргиз он духтарро ба занӣ намегирам. ҳатто хотири модари беморамро ҳам намекунӣ? чӣ ту дурӯғ бофта истодаӣ? модарам иншоалло сиҳат мешаванд. мегирӣ, гуфтам мегирӣ. не, ман як гап дорам. ман духтари дигарро ки духтари як раиси пулдор аст, кайҳо ки дӯст медорам. аҳа, акнун маълум шуд ки ту кайҳо ин фикрро кардаӣ. ту чӣ хел мард ҳастӣ ки пушти зани пулдор медавӣ? ман ҳамин хел ҳастам, дилафрӯз. аз камбағалӣ ба дод омада будам. ба ман як рӯз бошад там пул бошад. дилафрӯз дид ки суханаш ба бародараш фоидае намекунад, даст афшонду ба хона баргашт. дилаш мегирист ин лаҳза аз бедардии бародари пулпарасташ. охир модараш ба дарди бедаво гирифтор аст. чӣ бояд кард ки бародар розӣ шавад то духтари мехостагии модарро
ба занӣ бигирад. ҳамин вақт дар тахтах шуду духтари холаи саодат салом дода ба хона даромад. апаҷон, шумо чӣ хел ҳастед? хуб ҳастам, худат чӣ ҳол дорӣ? шукри худо хуб ҳастам. ба беморхона рафта холаамро хабар гирифтам. модарам ҳоло он ҷо аст. ман барои шумо хӯроки гарм овардам. кани зуд дастатонро шуфта сари дастурхон шинеду ин оши тӯпаи ман пухтагиро хӯред. чӣ хел нағз, ман оши тӯпаро сахт дӯст медорам. ҳозир ман дастамро шуста меоям. онҳо то поси шаб суҳбат карда нишастанд. маълум буд ки ин духтараки шармгину хоксор ба Шаҳбоз кайҳо боздил бастааст. дар беморхона Лайло ба ӯ гуфт ки тайёр шав, ба наздики келини ман мешавӣ. аз шодӣ қариб ки дод занад. охир аз самими дил Шаҳбозро дӯст медошт. Шаҳбоз бошад ин дам савори мошин, дар паҳлӯяш духтари як эркаи кадом бойбачаро ба сайри шаҳр баромада буд. падари он духтар яке аз сарватмандони шаҳр ба ҳисоб мерафт. бойгарии ӯ ҳадду ҳисоб надошт. дар хонааш 12 хизматгор дошт. Шаҳноза аслан зебо набуд, аммо хеле олуфта либос мепӯшиду ҳар субҳ ба кошонаи ҳусн рафта худро ороиш медод. барои ҳамин дар зоҳир зебо менамуд, аммо дар рафтору кирдор ба духтарони кӯчагӣ монанд буд. забонаш аз фаҳшу дашном пур буд. бо Шаҳбоз мегашту бо дигар ҷавонмардҳо ба кинову дискотека мерафт. бадахлоқии ӯро тамоми устодону донишҷӯён медонистанд. аммо Шаҳбоз дидаву дониста ба ҳамаи ин чашм пӯшида мехост ки ӯро ба занӣ гирифта ба воситаи падараш соҳиби вазифаи баланде гардад. Шаҳноза доимо мепурсид ки падару модараш чӣ кор мекунанд. имрӯз хонаҳои бадвоимаи падари Шаҳбозро дида аз дил гузаронид ки Шаҳбоз ҳам ашрофзода будаасту ӯ то ин дам аз ин бехабар мондааст. солҳои аввали донишҷоӣ ӯ ба Шаҳбоз ҳатто нимнигоҳе намекард. акнун ки ба хонаи Шаҳбоз омада сарвати падари ӯро дид, розӣ буд ки зани ӯ шавад. аммо барояш чунин шарт гузошт: то 4 соли аввал фарзанддор намешавем. кайфу сафо карда ба хориҷа меравем. бароям ҳамеша хизматгор мегирӣ, чунки ман дар хонаи падар коре намекунам. ба ман дод намезанӣ. чӣ хеле ки хоҳам либос мепӯшам. майлаш, ман 1000 бор розиам, чолпусӣ карда ҷавоб дод Шаҳбоз. Лайло бо Саодат дар палата нишаста рози дил мекарданд ки зудтар фарзандонашонро тӯй карда қудо шаванд. Лайло метарсид ки мемираду орзуяш бо ӯ меравад. Саодатҷон, ман акнун одами нимкола ҳастам. худат аз паси тӯй шав. ту ба ман ҳам апаву ҳам хоҳар ҳастӣ. майлаш, бо ҷону дил. ба ман чизе дар кор нест, ҷавонон хушбахт шаванд. онҳо аз пайи тараддуди тӯй шуданд. Лайло аз беморхона баромада барои писараш бо ҳавас ҷомаи домодӣ дӯхт. Шаҳбоз ба хабаргирии модар омада тараддуди онҳоро дида чизе нагуфт, аммо дар дил гуфт ки дигар ба хонаи модар намеояд. рӯзи тӯйро Лайло муайян кард. дилафрӯз боз ба хонаи падар омада аз падар зори кард ки бародарашро барои зангирӣ розӣ кунонад. падар гуфт ки ихтиёр дар дасти Шаҳбоз аст. Шаҳбоз бо исрор мегуфт ки ӯ дигареро дӯст медораду ин камбағал духтарро ба занӣ намегирад. дилафрӯз ноилоҷ ӯро бовар кунонида гуфт ки ақаллан ба хотири модарам ӯро ба занӣ гир, баъд мебинӣ ки зиндагият мешавад ё не. шояд баъд ҳамааш хуб шавад. охир замоне бо духтари холаи Саодат муҳаббат доштӣ ку. аммо Шаҳбоз розӣ нашуд. дилафрӯз фикр мекард ки чӣ тавр ин вазъиятро ба модараш фаҳмонад. Шаҳбоз гапи модарро ба як пул намегирад. барои ҳамин миёни модару бародар ҳайрон монда андеша мекард ки ягон роҳи дигарро ёбад. ба хона омада модарро саргарми ҷомадӯзӣ дида боз ҳам аламаш бештар шуду чизе ба даҳон набурда ба хонаи хобаш даромад. модар аз пасаш нидо кард ки ман бароят хомшӯрбо пухтам. ман серам, очаҷон. дар хонаи падарат чизе хӯрда будӣ магар? не, очаҷон, дилам чизе намекашад, каме бадтар мехӯрам. охир дар дунё аз ҳама бомаззатарин хӯроки модарҷони ман аст. раҳмат духтарам, 100 сола шавӣ. Лайло ин лаҳза ҷомаи домодӣ дӯхта худро дар базми пуршкӯи домодии писари калонияш тасаввур карда аз чашмонаш ашк мерехт. худоё, зудтар писари маро ба домодӣ бирасон. бемориам авҷ нагирифта зудтар писарамро дар ҷомаи шаҳӣ бубинам. Шаҳбоз бошад фикраш ба Шаҳнозаи олуфтасатанг банд буду
ҳама арзишҳои дунявиро аз хотир фаромӯш карда буд. аз падараш хоҳиш кард ки ба хонаи он духтар ба хостгорӣ равад. падараш бо ҷону дил розӣ шуда ба хонаи духтари дӯстдоштаи Шаҳбоз ба хостгорӣ рафт. дар хонаи онҳо ба хостгории онҳо розӣ шуда ҳатто гуфтанд ки тӯй аз ҳисоби худи онҳо мешавад. носир хурсандона аз пайи тараддуди тӯй шуд. Шаҳбоз аз падар пурсид ки модарашро ҳам ба тӯй хабар мекунанд. албатта, охир ба ҳар ҳол ӯ модари ту аст. Шаҳбоз ба Дилафрӯз занг зада дар бораи зангирияш хабар дода гуфт ки ба модарам худат расон ки ман духтари дӯстдоштаамро ба занӣ мегирам. Шаҳбоз, ин чӣ кори кардагиат аст охир? ту модарамро пеш аз маргаш куштанӣ ҳастӣ? Дилафрӯз, ман барои худам зиндагӣ мекунам. барои ҳамин ба модарам вазъиятро фаҳмон. фаҳмо, дигар ҳоҷати гап нест. Дилафрӯз муддати 2 шабу 2 рӯз майна об кард ки чӣ тавр вақти мусоид пайдо шаваду дар бораи зангирии Шаҳбоз ба модараш нақл кунад. охир модар дар тараддуди келин кардани дигар духтар аст. тавре бояд баррасӣ кард ки модараш сахт асабӣ шуда боз ба фишори хун гирифтор нашавад, чунки бемории модар табобатнашаванда аст. рӯзи тӯй ҳам наздик мешуд. Дилафрӯз шабе модарро сахт ба оғӯш гирифта гуфт ки очаҷон, ман шуморо бо тамоми ҳастиам дӯст медорам ва ҳамин ҷоне ки худованд додааст нисори шумо бод. ин хел нагӯ духтарҷон, худо умраката дароз кунад. ман умрамро дидам. акнун шумо умри худро дида бо бахту бо тахт бошед. очаҷон, саломатии шумо барои мо давлати калон аст. шумо дар барамон бошед шуд. Шаҳбозҷону далерҷона гӯя ки биёянд. сахт ёд кардам онҳоро. очаҷон, ин қадар азобҳоро аз сар гузаронидед. ба инашам тоқат кунед. чӣ гап дорӣ духтарҷон? очаҷон, Шаҳбоз ба як ҳамсабақаш дил баста ошиқи зор шудааст. барои ҳамин маро зорӣ кард ки ба ту асли гапро гӯям. аммо то ҳозир ба шумо гуфта натавонистам. ӯ рӯзи якшанбе тӯи домодӣ дорад. духтар хеле зебо буда падарам низ хоҳиш кард ки ту ҳам ба тӯй равӣ. ман? ашки модар ҳеҷ кам намешуд. модарҷон, илтимос худро ба даст гиред. ҳамааш хуб мешавад. бовар кунед, охир ишқ ба дили писаратон омадааст. ман ку бахти писарамро мехоҳам. ҳеҷ гап не, худо аз тӯй диҳад. ман фақат дуои нек медиҳаму халос. очаҷон, ба холаи саодатам вазъиятро фаҳмонед. ӯ занаки хуб аст. медонам, аммо ба ҳар ҳол айб шуд. очаҷон, фақат дар фикри худатон бошед. майлаш духтарам, ту ҳам барои ман зиқ нашав. Дилафрӯз либоси зеботарини модарро пӯшонида барои акааш тӯҳфаи қиматбаҳо харида ба тарабхона равона гардиданд. дар тарабхона баранда аввал суханро ба падару модари арӯз, сипас ба падару модари домод дода хоҳиш карданд ки онҳо ба саҳна бароянд. Лайло бо умед буд ки ӯро барои табрик кардан ба саҳна даъват мекунанд. дилаш ин дам гул-гул зада ширин ширин метапид. аммо ин дам ба саҳна Носир бо зани дуввумаш баромада микрофон ба даст ба табрики навхонадорон оғоз кард. рангу рӯи Лайло саб-сафед канда гумон кард ки ҳозир нафасаш гирифта мемурад. ҳавои тарабхона ба назараш ғализ буда дили ӯро беҳазур мекард. суханони зани Носир ки бо фахр ба забон овард. ман хушбахтам ки имрӯз писари мо Шаҳбозҷон ба ҳаёти нав қадам мегузорад ва умед дорам ки оянда соябони сари мо хоҳад шуд. ӯро аз ақл бегона сохт. гӯё ки Лайло вуҷуд надошт. барандаи тӯй ба арӯсу домод ишора кард ки ба падару модарашон таъзим намоянд. Лайло аз ҷой хеста ба назди писар омад. аммо Шаҳбоз ба ӯ тамоман аҳамият надода худро нодида вонамуд кард. Дилафрӯз рафта ба гӯши модар гуфт ки очаҷон, рафтем, мо инҷо бегона ҳастем. Лайло дасти духтарашро гирифта аз тарабхона бо чашмони гирёну дили ранҷуру шикаста баромад. баъди аз тарабхона баромадан Лайло аз Дилафрӯз хоҳиш кард ки рафта дар хараки назди хиёбони рӯдакӣ каме нишинанд. Дилафрӯзҷон, дилам дард кард. биё рафта каме нишинем. майлаш очаҷон, фақат ки шумо зиқ нашавед. медонам, охир имрӯз рӯзи хушбахттарини писари ман аст. аммо афсӯс ки ба қадри модар нарасид. ку модарам ки хоки пояшро бибӯсам.
солҳои зиёд ба тарбияи шумо овора боре сари қабри модари азизам нарафтам. вақтҳои охир зиёд хобаш мебинам. дилафрӯз, агар мабодо бо ман чизе шавад, ту натарс бачам. холаи саодататро фарёд кун, ӯ ба ту кӯмак мекунад. мурдан ҳам ҳақ аст. оча, ман ҳазор бор ба шумо гуфтам ки ин хел нагӯед. худованд умратонро дароз кунад. ашки чашмонашро пок карда гуфт дилафрӯз: духтари азизам, гумон доштам ки писаронам нангу номусам мешаванд, вале баръакс шуд. духтари ягона миёни ду писар имрӯз ғамгусору дилбардори ман гашт. очаҷон, ин рӯзҳо мегузаранд, ана мебинед, шабозу далер аз карда пушаймон ба наздатон бармегарданд. бале, бармегарданд, вале он вақт рӯи гӯри ман сабза медамад. очаҷон, диламро хун кардед. ҷони оча, маро бо диққат гӯш кун. шояд дигар ман вақт наёбам ки ин суханҳоро ба ту бигӯям. дар таги сандуқам ба номи ту ва акаву додарат каме пул пасандоз кардам. ҳамонро гиру ба мурдаам сарф намо, аммо аз падарат пул напурс. очаҷони ширинам, бе ту зиндагӣ бароям ҳаром аст. ту духтари боақл ҳастӣ, ин хел гап назан. ба шахсе ба шавҳар баро ки ба қадрат бирасад. раҳмат очаҷон, акнун биё хезем, каме ба ҳавои тоза бароем. дилафрӯзҷон, ҳамон задаки дандонтило магар зани падарат буд? бале очаҷон, ҳоло ҳам маълум аст ки падарамро дӯст медоред. охир диле ки дӯст медорад ҳеҷ гоҳ бад дида наметавонад. оҳ очаҷон, чӣ қадар азоб кашидед, ба ивазаш чӣ дидед? ин аз тақдир аст бачаҷонам. онҳо гапзанон карда ба хона расиданд. модарҷон, чаро ин тавр нияти бад мекунед? ҳамааш хуб мешавад. ман ҳозир як мастобаи бо мазза мепазам, якҷоя мехӯрем. лайло зери лаб дандон ба дандон монда гирья мекард, то ки овозашро дилафрӯз нашунавад. ҷомаи домодиро ки шаҳбоз ба танаш карда буд, рӯзи тӯи арӯсияш носир низ чунин ҷомаи домодӣ пӯшида буд. ин ҷомаро модараш махсус барои шавҳари лайло бо дастони мӯъҷизаофараш дӯхта буд. он вақт таги чодари арӯсӣ лайло нишаста пинҳонӣ бо қираи чашм ба домод нигариста дар дил ҳазорон бор шукр мекард ки маҳз носир насиби ӯ шудааст. охир ҳама духтарони деҳ ошиқи носир буданд. ҳоло бошад нишаста гузаштаи дури талхро ба ёд оварда фихонаш меомад ки имрӯз фарзандони ҷону ҷигараш ба хотири моли дунявӣ модар будани ӯро фаромӯш кардаанд. дар тарабхона бошад базм идома дошт. касе ҳатто пайхас накард ки чӣ хел дилафрӯзу модараш баромада рафтанд. шабоз саргарми базми висол чизе ба хотираш намеомад. носир бо ҳамроҳии ҳамсараш мерақсиду мерақсид. пеши чашми лайло рӯзҳои қаҳратони зимистон падид омаданд ки ӯ бо кудаконаш даруни ҷойгоҳ даромада ҳамдигарро сахт ба оғӯш гирифта бегармкунак буданашонро наҷот медоданд. саодат ин ҳолати вазнини онҳоро дида як печкаи гармкунак харида оварда дода буд. ҳамон рӯз шаҳбоз ба саодат хитоб карда омирона гуфта буд: холаҷон, ман калон шавам ба шумо печка мехарам. шумо моро гарм кардед. аммо ҳоло шаҳбоз масти пулу масти висол на модарро ба ёд меоварду на некиҳои саодатро. лайло шаби никоҳиашро пеши рӯй овард. носир ба гӯшаш гуфта буд: то дами марг ман бо туям, ту бо ман ҳастӣ. аммо як тӯҳмати ноҷо ҳаёти ӯро якумра сӯзонид. лайло ҳис кард ки хунук мехӯрад. ҷомаро дар оғӯшаш гирифта болои кат дароз хобиду кӯрпаи ғавзро аз болояш пӯшид. аммо дасту пояш дарақ дарақ меларзиданд. табаш баланд шуд. аз даҳону бинияш хун фавора зад, вале садое набаровард, то духтарашро ноҳинҷор насозад. дарк намуд ки ба соати вопасини ҳаёташ расидааст. як каби димидролро ба зори фурӯ бурду, дигар дастонаш қувват накарданд. танаш оҳиста оҳиста сард мешуд. лайло аллакай ҷон дода буд.